наврӯзи фархундапай бо навои ризқбахшу оҳанги шукуфтан меояд. табиат аз ҷамоли ӯ нур мегирад. замину замон ба истиқболи наврӯз гулрезу мушкбез мегардад. наврӯз биё, биё аҷаб омадаӣ, бо нағмаи созу бо тараб омадаӣ. пазмони ҷамоли оламорои туем, эй сабзқабо, ханда ба лаб омадаӣ. наврӯз ба эҳёи дигарбораи табиат беҳтарин далелу бурҳони идомати ҷовидонаи ҳастии моддӣ ва маънавии ҷаҳон ва инсон аст, ки ситорагони оламшумули маънавияти башарӣ онро чун шугуни ҷовидонагӣ масал заданд. наврӯз биё, мунису ҷони дили ман, хушбӯ шавад аз буд машоми дили ман, сарсабз шавад барги хазони дили ман, булбул бисарояд ба мақоми дили ман. нек бодо мақдамат, эй соли нав, хуш омадӣ. шод бодо ҳар дамат, эй соли нав, хуш омадӣ. наврӯз арзишмандтарин мероси маънавии ниёгони мо мебошад, ки аз ибтидо то кунун аз ваҳдату якдилӣ пайғом меорад. эҷоди туро бубинаму обод шавам. наврӯзи дилам биё, ки ман шод шавам. як даста гуле ба рӯи дастам бигузор, аз ғаму дарди замона озод шавам. ҷавҳари сиришти халқи тоҷикро иқдоми ваҳдатпарастонаи ӯ ташкил медиҳад. чунин шеваи фарҳангофариро метавон аз ҳар ҷузъи рӯзгори ин халқ мушоҳида намуд ва наврӯз низ ба ҳамин маънӣ дар худ рамзи якдиливу ваҳдатро таҷассум менамояд. бар ин хоки кӯҳан то осмон барпост, то хуршед метобад, зариноби дарӣ ҷорист чун дарё, шакарнам метаровад аз насими субҳ дар шабгир. саҳархоби ту бо бишкуфтани гул мешавад тадбир. дар ин ҷо сурмаи шаб рӯшании дидаи рӯз аст. ба ҳар оин ки хоҳи тоҷикистон, меҳани ҷовиди наврӯз аст.